додгоҳи ноҳияи рӯдакӣ маҳмурод одинаев муовини раиси ҳизби сотсиалдемократи тоҷикистон ва яке аз фаъолони шабакаҳои иҷтимоиро ба 4даҳ соли зиндон маҳкум кард додрас сайкабир ҷалилзода гуфт авбоши одинаев тибқи моддаи 237и кодекси ҷиноӣ ва бо шоҳидии панҷ корманди комиссарияти ҳарбии ҳисор ва се раиси ҷамоат ба исбот расид маҳмурод одинаев дар толори додгоҳ ин айбномаро рад кард судя ҳамчунин дар асоси қисми дуи моддаи с7 ё даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии тоҷикистон одинаевро гунаҳгор донист ва гуфт рӯзи 16 ноябр ӯ дар саҳифаи фейсбукияш аксҳои созмонҳои дар тоҷикистон мамнӯи ҳизби наҳзати исломӣ гурӯҳи 24 ва паймони миллии тоҷикистонро нашр карда ба тазоҳуроти ғайриқонунӣ даъват кардааст

раҳматулло зоиров раиси ҳизби сосиалдемократи тоҷикистон ки дар муҳокима ҳузур дошт гуфт аз ҳукм розӣ нест ва ба додгоҳи олӣ шикоят мебарад якумаш ҳамин аст ки моддаи сс7ф инҷа вуҷуд надорад ман ҳаракат мекунам ки ин ҷа ҳамин чиза исбот карда дҳм ва инҷа бисёр зиёд овардан лозим нест ина дар суди оли дар мурофиаи судӣ бевосита таҳлил карда мебинем

мақомот одинаевро ба он муттаҳам карданд ки рӯзи 29 октябри соли 2020 бо ҳамсар ва писараш дар назди комиссарияти ҳарбии шаҳри ҳисор тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон карда нисбат ба намояндагони ҳокимияти давлатӣ таҳдид зӯроварӣ ва суханҳои қабеҳро раво дидааст дар рӯзи эълони ҳукм аксари хабарнигорон ва чанде аз наздикони одинаев ба толори мурофиа роҳ наёфтанд намояндагони додгоҳ гуфтанд дар толор ҷои холӣ нест дар ҳоле ки ширкаткунандагони муҳокима инро рад карданд онҳо ҳамчунин гуфтанд вазъи одинаев хуб набуд мегуфт шиканҷа шуда сутунмуҳрааш осеб дидааст вале кормандони ҳифзи ҳуқуқ ин гуфтаҳои ӯро рад мекунанд